санаи 24 апрели соли 2026 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳури тоҷикистон оғоз гардид. дар ин чорабинӣ намояндагони вазорати молияи ҷумҳури тоҷикистон, хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ иштирок намуданд. дар оғози озмун ба қайдгирии иштирокчиён баргузор гардида, довталабон худро расман ба қайд гирифтанд. баъдан меҳмонон ва иштирокчиён аз дастовардҳои илмию тадқиқотии донишгоҳ боздид ба амал бароварда бо фаъолияти илмӣ ва таълимии муассиса аз наздик шинос шуданд. дар рафти боздид аз дастовардҳои илмии донишгоҳ, намояндагони хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон бо намунаҳои корҳои илмию тадқиқотии устодону донишҷӯён шинос гардида, бо сатҳу сифати тадқиқотҳо баҳои баланд доданд. онҳо таъкид намуданд ки рушди фаъолияти илмӣ дар самти гумрук ва иқтисод метавонад ба такмили низоми гумрукии кишвар мусоидат намояд. ҳамзамон пешниҳод гардид ки ҳамкориҳои илмиву амалӣ байни донишгоҳ ва мақомоти гумрук боз ҳам тақвият дода шавад. сипас меҳмонон аз озмоишгоҳҳои фаъолияти гумрукӣ, технологияҳои рақамӣ, бонки таълимӣ ва шуъбаи мониторинги сифати таълим аз наздик шинос шуданд. дар ҷараёни боздид ба онҳо имкониятҳои муосири таълимӣ, аз ҷумла истифодаи барномаҳои рақамӣ дар таҳлил ва коркарди маълумот, усулҳои пешрафти омодасозии мутахассисон ва татбиқи таҷрибаҳои амалӣ муаррифӣ гардиданд. ҳамчунин меҳмонон ба шароити фароҳамгардидаи таълимӣ, заминаи моддию техникӣ ва равандҳои назорати сифати таълим аз наздик ошно шуда, фаъолияти донишгоҳро дар самти омодасозии кадрҳои баландихтисос арзёбӣ намуданд. илова бар ин таъкид гардид ки чунин инфраструктураи муосир метавонад дар баландбардоштани сатҳи дониш ва малакаҳои касбии донишҷӯён нақши муҳим бозад. бояд қайд намуд ки озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳури тоҷикистон бо ташаббуси муштараки донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон баргузор гардид. озмуни мазкур бо мақсади баландбардоштани сатҳи дониши ҳуқуқии ҷавонон, тарғиби меъёрҳои қонунгузории гумрукӣ ва дарёфти донишҷӯёни лаёқатманд роҳандозӣ гардидааст. баъдан озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳури тоҷикистон дар бинои фарҳангии донишгоҳ расман ифтитоҳ гардид. дар маросими ифтитоҳии озмун намояндагони мақомоти гумрук, аз ҷумла мерафзун мерафзунзода, сардори раёсати таъмини ҳуқуқии хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон, эраҷ ҷурабекзода, сардори донишкадаи такмили ихтисоси хадамоти гумрук, ҷовидон шарифзода, сардори раёсати ташкили назорати гумрукӣ, инчунин Рауф Ҳайдарзода, намояндаи вазорати молияи ҷумҳури тоҷикистон, устодон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар иштирок намуданд. озмуни мазкур ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳури тоҷикистон ва 30-солагии донишгоҳ, инчунин дар доираи татбиқи сиёсати давлатӣ ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва касбии ҷавонон роҳандозӣ гардидааст. қисмати расмӣ бо суханронии ректори донишгоҳ Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор оғоз ёфт. ном бурда иброз дошт ки дар замони истиқлоли давлатӣ масъалаи омода намудани мутахассисони дорои малакаву маҳорати баланди касбӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар ин асос ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди нерӯи зеҳнӣ дар кишвар шароити мусоид фароҳам оварда шуд. донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ҳамчун муассисаи олии таълимӣ баҳри амалӣ намудани мақсаду мароми ҳукумати мамлакат дар самти омода намудани мутахассисони соҳаҳои молиявиву иқтисодӣ як қатор иқдомҳоро рӯи даст гирифтааст ки баргузории озмуну олимпиадаҳои беҳтарин донандаи кодекси гумрук, беҳтарин донандаи кодекси андоз, маърифат ва амнияти молиявӣ, беҳтарин барномасоз аз қабили ин ташаббусҳо мебошанд. Саторзода Бобоҷон зимни суханронии худ қайд намуд ки соли сеюм аст ки озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумрук дар донишгоҳи мо доир гардида, дар он беҳтарин донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ширкат варзида, донишу маҳорати касбии худро санҷида сайқал медиҳанд. ба таъкиди Бобоҷон Саторзода, ҳадафи мо дар озмун на танҳо санҷидани дониш, балки фароҳам овардани заминаи мусоид барои фаҳмидани кодекси гумрук ва санадҳои меъёрии ҳуқуқии самти гумрук аст ки имкон медиҳад донишҷӯён худро барои муваффақ шудан бо талаботи бозори меҳнат омода созанд. бешубҳа ин дастовард барои ҳар як донишҷӯ имкон медиҳад ки таҷриба ва малакаҳои худро ҳамчун мутахассис дар оянда нишон диҳад. дар идома раиси ҳакамони озмун Мерафзун Мерафзунзода оид ба аҳамияти ҳамгироии илм ва амалия дар шароити рушди технологияи рақамӣ суханронӣ намуда, нақши чунин чорабиниҳоро дар баландбардоштани фарҳанги гумрукӣ муҳим арзёбӣ кард. зикр гардид ки такмили заминаи ҳуқуқӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосир дар низоми гумрукӣ аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад.
ҳамчунин намояндаи вазорати молия рауф ҳайдарзода таъкид намуд ки ҳадафи баргузории чунин озмунҳо дарёфти ҷавонони лаёқатманд, рушди донишҳои назаравӣ, таҳкими ҷаҳонбинӣ ва омода намудани мутахассисони баландихтисоси соҳаи гумрук мебошад. сипас эраҷ ҷурабекзода сардори донишкадаи такмили ихтисоси хадамоти гумрук шартҳои озмунро ба иштирокчиён муаррифӣ намуда иттилоъ дод ки озмун давоми 2 рӯз идома ёфта аз рӯи 2 номинатсия dastavӣ ва инфиродӣ баргузор мегардад. ғолибон аз рӯи натиҷаҳои ниҳоӣ муайян ва бо ҷоизаҳо қадрдонӣ карда мешаванд.